چون همیشه در همین ساعت برنامه خبری رادیو آزادی تقدیم شماست. امروز 27 فوریه است و من شعله گلخوجه همراهتان. سرخط موضوعی روز. боздошти як гурӯҳи қочоқчони маводи мухаддир дар Бадахшон. Кумитаи амнияти миллӣ мегӯяд аъзои ин гурӯҳ дар нооромиҳои ахири шаҳри Хорух даст дорад. дар сафи пеш модар як ҷанҷои тоҷики 4 соли қабл дар Сурия кушта шуд ба ҳайси модел либосҳои миллиро тарғиб мекунад. ва баъси 4 солаи оилаи фурӯрехта фарзанди онҳоро ба худкушӣ расонд, вале волидайни Маҳастӣ ба худкушии ӯ тафсири дигар ёфтанд. судя و прокурора ноҳақшона тоқат накарда хчам хел дору омада хурда кушт. Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон гурӯҳи ҷиноиеро дар вилояти мухтори Бадахшони кӯҳӣ боздошт карда, аз онҳо теъдоди зиёди аслиҳа ва маводи мухаддир мусодира шудааст. тибқи гузориши ин кумита узви гурӯҳи мазкур ҳамчунин дар тиҷорати ғайриқонунии сангҳои гаронбаҳо ва нооромиҳои солҳои ахир дар шаҳри Хорух даст доштаанд. Анамин яке аз ошкоршавии ҳамин силое ки гурӯҳои муташаккили ҷиноятӣ вилояти Бадахшон бо гурӯҳҳои ҷиноятӣ самти Бадахшони Аваростон Республикаи Шоши моданд, ин муайян дастгир ва пешгирӣ карда шуд. Ва сатҳи ҳифзи сарҳади давлатӣ нишонияш манрӯз осудагӣ осуду амн шудани мо шумад. муовини раиси кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон ба ин мавзӯъ имрӯз дар ҷараёни ҳамоиши шӯрои ҷамъиятии кишвар дахл кард. ҳамоиши мазкур ба масъалаи таъмини амнияти иттилоотӣ бахшида шуда буд. раҳматилло зоиров раиси ҳизби сотсиал-демократи Тоҷикистон дар бемористон бистарӣ шудааст. дар ин бора Шокирҷон Ҳакимов, муовини раиси ин ҳизб, бо ишора ба як суҳбати телефонияш бо Зоиров хабар дод. Шокирҷон Ҳакимов гуфт ки Зоиров аз дарди пой, дасти рост, китф ва тахтапушташ шикоят дорад. гуфтанд ки дар як беморхона қарор доранд ва шояд ин натиҷаи ҳамон зарбаҳои ахиран гирифтаи он кас аз ҷониби гурӯҳҳои то ҳол муайян нашуда аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бошад. 3 моҳи пеш раҳматилло Зоиров мавриди ҳамлаи афроди ношинос қарор гирифта буд. ба нақли худи Зоиров, ҳамла шаби 9 ноябр дар наздикии манзилаш дар шаҳри Душанбе иттифоқ афтод. дар ҳоле ки раҳматилло Зоиров аз паёмади лату кӯбаш азият мекашад, яке аз бунёдгузорони ҳизби ҳоким дар Тоҷикистон китоби навашро нашр кард. Давлаталӣ Давлатзода, собиқ раиси ҳизби халқи демократӣ, муддати 3 сол таърихи дини исломро таҳқиқ карда, ҳамоиш ва ихтилофи арзишҳои милливу диниро ба баҳс кашидааст. вақте ки мо дар бораи арзишҳои динӣ гап мезанем, як чизҳое ҳастанд ки мо бояд аз он ҷудо кунем. кадом чизҳо арзишҳои динӣ ҳастанд ва кадом чизҳо арзишҳои миллии халқҳои гуногун. вақте ки мо арзишҳои миллии як халқро мехоҳем ба гардани дигар халқҳо бор кунем, ин албатта ба дин ва арзишҳои динӣ ҳеҷ як рабте надорад. китоби Давлаталӣ Давлатзода «Мусалмонон. таърихи воқеи инкишоф ва таназзул» ном дошта, дар он муаллиф ба мавзӯъҳои фаротар аз дин ба мисли муборизаҳои сиёсӣ ҳам пардохтааст. тафсилоти бештарро роҷеъ ба ин китоб ва ҳамсӯҳбати Давлатзода бо ҳамкорамон Зарангези Наврӯшоро метавонед дар сомонаи мо ва Озоди видео ютуб пайдо кунед. рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. интизор меравад ки дар ояндаи наздик дар Тоҷикистон ба истилоҳ бозори замин ба вуҷуд ояд. дар ин бозор хоҳишмандон метавонанд ҳуқуқи истифодаи заминро расман ба ривази пул дарёфт кунанд. ин тағйирот дар ҳоле сурат мегирад ки мушкили заминфурӯшӣ дар Тоҷикистон яке аз мавзӯъҳои доғ боқӣ мемонад. ба ҳамин хотир ман аз ҳамкорам Абдулло Ашуров ки ҳамин мавзӯъро пайгирӣ кард, сабаби қабули ин қарорро суол кардам. масъалаи тақсимоти замин дар Тоҷикистон бисёр доғ аст. садҳо порчаи замин, ҳарчанд дар Тоҷикистон он бояд қонунан ройгон тақсим шавад, фурӯхта мешавад амалан ва даҳо мансабдор дар Тоҷикистон барои ин боздошт ва муҷозот ҳам шудаанд. масалан танҳо дар соли 2017 дар вилояти Хатлон
59 پرونده در نسبت منصبداران باز شده است که دست به زمین فروشی زدند. همکنون حکومت این تشبث را میخواهد به دست خود بگیرد، یعنی در تاجیکستان به زودی ها یک بازاری قانونی زمین به وجود می آید و حکومت میخواهد که به طور قانونی پارچه های زمین را به خواهشمندان بفروشد و این خواهشمندان میتوانند حقوق استفاده زمین را قانونا بخرند از دولت و به نوبه خود به شخصان سیوم بفروشند. در این صورت، در صورت تشکیل بازار قانونی زمین، دولت بودجه دولت هم فایده میگیرد. عین حال حاضر یک بازار غیر قانونی، بازار به اصطلاح سیاه وجود دارد که میلیون ها دلار گردش دارد، اما بودجه دولت از این یک سامانی هم فایده نمیگیرد. سوали дигари ман аз Абдулло ин буд ки то куҷо минбаъд хатари пайдо шудани заминдорони калон ба вуҷуд намеояд. واقعا هم شهلا هر گاهی که همین موضوع مالکیت به زمین در تاجیکستان سر میزند، همین خوف هم دائما رو میزند. میگویند که شاید در تاجیکستان فئودال های نو پیدا میشن، اما حقوق شناسانی که ما همراهشان صحبت داشتیم میگویند که این خوف پایان ندارد، چون که قانون کودکس زمینی تاجیکستان دو نکته دارد که مانع پیدا شدن زمینداران کلان میشود. یکم این که در قانون گفته میشود که زمین های کشاورزی تنها به شخصان باید داده شود که به‌واسطه به آن سر و کار دارند، یعنی به دهقان‌ها باید داده شود، نه ثروتمندانی که زمین را می‌خرند و بعداً به دهقانان به اجاره می‌دهند. ва албатта масъалаи дигари муҳим ин аст ки меъёри истифодаи замин тағйир кард ё не. ман аз Абдулло мепурсам, фарз кардем агар ман бо мақсади кишоварзӣ замин харида бошам, бояд ҳатман дар он кишт кунам. بله بله دقیقاً هم شهلا زمین در تاجیکستان تنها باید موافقی مقرراتی که در قانون معین شده باید موافق همان استفاده شد. یعنی شما برای کشاورزی گرفتید تنها باید کشاورزی کنید، خانه ساختن در آن ممکن نیست. با توجه به مبرم بودن مسائل زمین در جامعه تاجیکستان، اگر خواستید در این موضوع معلوماتی بیشتر بگیرید، پس به سامانه ما www.ozodi.org بروید. روز 26 феврал вазорати фарҳанг чанд намунаи либоси миллиро нашр кард ки пӯшиданашон ба занҳои тоҷик машварат дода мешавад. яке аз онҳое ки барои бонувони миёнасоли тоҷик анвои либосҳои тавсиявии миллиро тарғиб мекунад, занест ки писараш 4 соли пеш дар сурия кушта шуд. хосият шерова мегӯяд қабл аз пайвастан ба гурӯҳи давлати исломӣ писараш либоспӯшии ӯро эрод мегирифт. идомаи мавзӯъ аз Тоири Сафар. خاصیت شعر و شیوه بستن رویمال را نشان می‌دهد. جزء از لباس ملی زنان تاجیک را که پسر جهادیش قبول نداشت. از مادر می‌خواست و جای آن حجاب بپوشد. مادر راضی نمی‌شد. بسیار دوست می‌دارم لباس تاجیک کرده چکانه دوست می‌دارم، چون که مادر من تا پیران سالگی کرده چکان می‌پوشیدن. دایم تنگه های نقرگی گوشواره های نقرگی داشتن. امو حسابی و مادرم همین چیز دل مادر مونده بود برایم. من همه وقت من ندیدم یکم وقت من به باشم به کنه گوشواره تاجیکی به چیزای نقرگی به کرده چکان کم میشوم. خیلی من وقتش نمی‌دیدم. نه تنها پوشیدن بلکه دختن پیراهن‌های ملی را دوست می‌دارد. از بس که جای کار نمی کند در خانه سوزنی و پیراهن می دوزد. محبتش به لباس های ملی سبب شد خاصیت شعرها را همچون مدل برای ترغیب پیراهن های ملی انتخاب کنند. فرما چکن تبو پوشو بیا گفته بودن. بعد من خیلی خانه سر لباس تاجیکی من بسیار دارم. کرته های تاجیکی که بازی کمپیرک های ما می پوشن. خیلی بسیار دارم که آمده در تا بازار لباس های تاجیکی را گرفتم از اون کس آمده بعد کردم بناور گرفتن عکس برداری کردم. او یکی از زنان است که در دستورالعمل توسعه‌ای لباس‌های ملی پیراهن اطلس به بر کرده است. هدف از تهیه دستورالعمل نو به گفته وزارت فرهنگ جلوگیری از افراطگرایی و نفوذ لباس‌های بیگانه است. خاصیت شعر با مقامات هم فکر است. وقتی که در کوچه های شهر، در کوچه های تاجیکستان گردگشت می‌کنیم و دخترانی را می‌بینیم لباس های تنگ پوشیدن، ساتن دارن، حجاب دارن، یک فکر به سر آدم میاد که گویا که ما تاجیک نیستیم.
چون که این لباس حجاب سطر این لباس های هستن که از مردم ما بیگانه است. این یک بیگانه پرستی است. اما پسر خودش بختیار شرف چند سال پیش مادر را مجبور میکرد که سطر و حجاب اسلامی بپوشد. بختیار سال 2013 از روسیه به سوریه رفت و بدایش پیوست و سال 2014 کشته شد. به اعتقاد مادر او با فعالیت‌هایش جوانان را از راهی که پسرش رفت برمیگرداند. شما برنامه خبری رادیو آزادیро тамошо доред. баҳсу кашмакаши тӯлонии додгоҳӣ миёни волидайне дар шаҳри душанбе эҳтимолан косаи сабри фарзанди ягонаи онҳоро лабрез кард ва ӯ маргро авлотар донист. маҳастӣ 18-сола тақрибан 10 рӯзи пеш бо истеъмоли 2 қути дору ба ҳалокат расид. модари ғамзадаи ӯ дар ин фоҷиа додрас ва падари маҳастиро муқассир медонад, аммо ин ду нафар мегӯянд айбдор кардани онҳо ҷоиз нест. амриддин олимов бо тафсилоти бештари ин ҳодиса. از دنیا یگون چی ندیده رفت دخترچه. маҳастӣ атобековаи 18-сола духтари ягонаи хонадон ва ноузпарвари падару модар буд. зоҳиран тоби баҳси тӯлонӣ ва додгоҳии волидайнро наовард ки қасди ҷони худ кард. این айрӯи ҳамин суду судбозии мо ҳам хеле кард хча. барои ки ҳамин тоқат накард ҳамин ноҳаққии судяҳора ва ноҳаққии ваёя судя و прокурора ноҳаққишона тоқат накарда хчам хел дору омада хӯрда кушт. маҳастӣ дар донишгоҳи технологии шаҳри кӯлоб таҳсил мекард ва ба қавли модараш солим ва донишҷӯи пешсаф буд. студенти пешқадам буд. ана ҳамаи ваёш ки овард якум ваиша ки ҳамаша аъло спорид, ҳама кор мекард. ҳам хел духтари фаъол, забон русӣ. волидайни маҳастӣ соли 2014 аз ҳам ҷудо шуданд. баҳсу кашмакаши онҳо бар сари хона 4 сол боз идома дорад. 16 феврал духтарро ба ҳайси шоҳид ба додгоҳи ноҳияи фирдавсӣ даъват карданд. хеле илтимос кардам, гуфтам ки ҳам духтарчам бояд донишҷӯяи шаҳри кӯлоб бояд рава, аққалш ҳамина пурсе. яке ҳамин гашта ҳамин тарафш дигар додзаниро сар карду ин чи сару либосаю, ин шумо ҷо омадагию, шумо ба инҷа цирк не. ҳам хел дарафтод дар судя дар маҳастӣ. ҳам хеле дӯст медошт ҳама яки ҳам қадахтари. баъди ин ҳодиса маҳастӣ ба хона баргашта ба қавли модар 2 қути дору хӯрдааст ва рӯзи 17 феврал ҷон додааст. ҳабибулло иномзода додраси додгоҳ нахост бо радиои озодӣ дар ин бора суҳбат кунад. падараш ҳам худро дар марги маҳастӣ гунаҳгор намедонад. охи суд худаш 4 сола рафтааст. агар ин давоҳо мешуд ҳамун духтарак худаш ҳамун 14 солагиш мекард, ҳамин корро 15 солагиш. ҷавонон худ онҳо як ниҳолакони сари боди зиндагӣ ҳастанд. фоҷиаи маҳастиро равоншиносон як намунаи беэътиноии баъзе волидайн ба вазъи равонии фарзанд медонанд ки дарун ба дарун месӯхт ва касе ба додаш намерасид. ин духтарак дар давоми 4 соли заду хурд ёне ки муборизаи проблемаҳои оилавии оила худ уже ҳамчун як дар ҳолати стрессивӣ қарор дошт ва баъзан вақт як нишона ё як зарбаа ки себнопазир одаме ки дар лаби ҷарӣ истодааст метавонад ки ба ҷарӣ тилла диҳад. танҳо барои хотири ҳамин зиндагӣ мекардам. ҳоло модар фақат ашк мерезад ва намедонад гунаҳгори воқеии марги фарзандаш кӣ ҳаст. фарзанде ки 4 сол шоҳиди ҷанҷолу кашмакаши 2 нафаре буд ки барояш аз ҳама азизтар буданд. ва як хабари фарҳангӣ. Фаррух Зокиров, овозхони маъруфи Ӯзбекистон ва раҳбари дастаи ҳунарии Алла дар як ҷойгӣ бо шуморе аз ҳунармандони маъруфи он кишвар ба Душанбе меоянд. консерти устодони ҳунари Тоҷикистон ва Ӯзбекистон қарор аст дар даҳаи аввали моҳи март дар Душанбе баргузор шавад. Фаррух Зокиров рӯзи 27 феврал дар суҳбат бо Радио Озодӣ гуфт ки дар ин барномаи муштараки ҳунарӣ овозхонони дигари ӯзбек аз ҷумла Юлдуз Усмонова ва Шералӣ Ҷураев ҳам ҳунарнамоӣ хоҳанд кард. ин барномаи фарҳангӣ ба ифтихори сафари раиси ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев дар кохи Борбади шаҳри Душанбе баргузор мешавад. қарор аст ин барномаи консертиро Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев тамошо кунанд.
тавре эҳсос мешавад баҳори имсола барои тоҷикистон ӯзбекистон гарм хоҳад буд ва умедворем тӯли ин сол шоҳиди хабарҳои бештари муттаҳидкунандаи ин ду ҳамсоя кишвар мешавем. агар мехоҳед хабару гузоришҳои аз ин бештарро бихонед, пас даъват мекунем ба вебсайти мо www.ozodi.org биравед. сипос ки дар ин 15 дақиқа бо мо будед. то барномаи фардо худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.